Ин доскара ман ба он хотире часпондум, ки шуморо содда карда бифаҳмонам, дар роҳ ба кадом мушкилиҳо, яъне, дучор мешавем, вақте ки сафар мекунед, аз киҷо ба киҷора мерен, автобуса дар киҷо мешинен. Ва бисёриҳо ҳам видеоро мебироям, мебинам, тамошо мекунам, ба кадом мушкилиҳо гирифтор мешаванд, аиҷа фиреб кардан, партофтанмон. Ҳамаи ҳамия содда карда шумода мефаҳмонам, ки пеш аз оне ки шумо, яъне, мехоҳед сафар кунед, барои худтона бидонен ҳамаша. Хоб, бо диққат рафтем. Аз шаҳри Душанбе хоҳишмандое ки, яъне, тариқи автобус, аввал мефаҳмонам, ба тариқи автобус мехоҳед сафар кунед ба Федератсияи Россия, шаҳри Москва. Айни ҳол ман дар Хуҷанд қарор дорам, дар касса, яъне дар ҳамин касса ман худам кор мекунам. Номи ман Қурбоналӣ. Ва аз шаҳри Душанбе мо спринтерҳои худмон қатӣ ё ин ки мошинои сабукрав қатӣ, хоҳишмандое ки мехоҳанд ба Москва сафар кунанд, 1200 сомон то Москва гап мезанем. Ва аз шаҳри Душанбе, аз терминали Чорбоғ худмон мегирем мошинои сабукрав қатӣ ё ин ки спринтер қатӣ. Автобуси мо қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Мана унҷа, чӣ хеле ки мебинед, аз Душанбе мебарем, яъне бе сум, ҳамун суме ки, яъне, шумо харидорӣ кардагин то Москвара, ҳамун сум дар дохил мешавад. Душанбе — Хуҷанд. Дар Хуҷанд шумо, яъне, автобусда мешинед. Ва шаҳрвандое ки аз Хуҷанд мехоҳед сафар кунед, аз Хуҷанд 1000 сомона роҳкиро, 1000 сомон, аз Душанбе 1200 сомон. Ва мо мебарем аз Душанбе худмон то Хуҷанда. Аз Хуҷанд шумо автобуса, яъне, чӣ хеле ки мана дидесен дар касса, аз ҳамин касса, автобус дар пеши ҳамин касса қарор дорад. Хуҷанд ба границаи Ӯзбекистон, яъне Ойбек, Ӯзбекистон. Ба кадом хотир мегӯм, ки, яъне, сумкаҳои худтона кам бигирем, 20-30 кило, то ки ба мушкилиҳо дучор нашем дар сарҳадо, сабук бошад, тез мегзарем, осон. Ва аз Хуҷанд мо автобус отдельно мегзара ва шаҳрвандо сумкаҳошонро отдельно мегзаронанд. Яъне Ӯзбекистон мегзарем, дар ӯ пара, яъне, шумо мегзарену меистен, автобус рентгенам мегзара. Сафара давом метиҳем. Ӯзбекистон — Қаплонбек, Қазоқистон. Яъне, чӣ хеле ки дидем, байни Ӯзбекистон, Қазоқистон сарҳад Қаплонбек, яъне, мерем, автобус ҳамин хел мегзара, бе паника. Яъне, шумо сумкаҳотонро мегирен, мегзаред ва худтон аз ӯ тараф интизор мешавед автобуса. Автобус ки гузашт, мешинен дар Қазоқистон. Қазоқистон ва сафар мекунем ба Федератсияи Россия, сарҳади Россия, Сагарчин, Оренбург. Ва айни ҳол Маштакова, хоҳишмандое ки ба Маштакова мехоҳед сафар кунед, Маштакова дар ремонт рафтеста, маҳкама. Троицк. Троицк 700 километр дур мешавад ва нархам бо қиматтар мешавад. Ва ман бо як хулосае омадам, ки роҳи осонша пешкаши шумо бигардонам. Аз сарҳад, яъне Қазоқистонда ки вақте ки дур омадем, Қазоқистон рафтем, дар ҳамин ҷа граница, яъне Сагарчинда, 2 сутка, 3 сутка мошинои сабукра ва автобусҳо очередь местанд. Ва мо ба як хулосае омадем, ки дар ҳамин сарҳад як остановка поезд, билети поезд гирем. Ва ин билети поездаш ҳар як шаҳрванд кисаи худаш, яъне, харидорӣ мекунад, ба хотире ки 2-3 сутка набестем. Автобус холӣ мегзара, сарҳада мерава, шуморо интизор мешавад дар следующий железнодорожный вокзалда, остановкада. Проверкаи телефон нест, отпечатка палец нест айни ҳол. Ва ба ҳамиш хулас хубтарай да. Плюсиш дар ҳамие, ки бисёр саволҳои зиёдтитон наметаҳанд, то агар шумо ягон розыск да набошен, ягон подозрение набошен, ягон статьяҳои, мисол, вазбӣ надошта бошен. Дар ин ҳолат шумо метавонед озод, яъне, гузарен сарҳада. Ва вақте ки шумо чиптара харидорӣ карден, вақт соатш омад, шиштен, гузаштен, автобус бе очередь, яъне холӣ мегузара, аю тараф мегира ва шумо рост сафар мекунед. Автовокзал Котельники, метро Котельники, то Котельника бурда мерасонед. Нозукиҳои раҳа бидонем барои худтон, барое ки билетҳои самолёт омода ҳастай, мошинои сабукрав ҳам ҳастай. Ҳама дар аэропорти Жуковский 4-5 суткаӣ хованд. Бисёриҳоша 40 сол, 50 сол депортатсия кардастанд, гардондастанд. Ва ман хостум, ки пеш аз оне ки шумо, яъне, муроҷиат мекунед ба Қурбоналӣ, барои худтон бидонед ҳамин раҳа, ки ана ҳамин хел шумо, яъне, рафтан мерасед. +992 980 84 85 ватсап, ин рақамҳои доимии Қурбоналия, яъне шумо метавонед муроҷиат кунед. Ва ҷойҳо маҳдудай, бародари азиз. Мақсад, баъзеҳо мебиёянд, ман занг задагӣ будум, ҷо намешава автобуса. Яъне, пешакӣ занг мезанӣ, бронировать мекунӣ ҷота, озод ба пеши мана мебиёй, ҷобаҷо мекунам. Ана хеле ки фаҳмондум, ҳамин хел сафар мекунӣ.